ҳамсӯҳбати ман шоира Зулқайнарова, варзишгари маъруфи тоҷик дар риштаи бокси занона. Шоира, дар бораи мусобиқоти имсола каме маълумот медодед? ман имсол дар ду мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам ва ҷойҳои намоёнро гирифтам. яъне дар чемпионати Азия иштирок карда ҷойи сеюмро гирифтам ва дар ҷоми ҷаҳон иштирок карда боз бо медали биринҷӣ баргаштам. дар мусобиқоти имсола дар кадом мусобиқа шумо бо рақиби худ душворӣ кашидед, яъне қуввозмоии мушкил буд бароятон? дар ҷоми ҷаҳон дар Россия буд, дар бозиҳои нимфиналӣ, яъне рақиби ман аз Россия буданд, вале бо ман хеле душворӣ буд, яъне вазни нав, яъне бо вазни калонтар баромад карда будам. боз ман дар бозиҳои нимфиналӣ мағлуб нагаштам, вале ман кӯшиш кардам ғолиб омадан рақобат кардам, вале ноҳақӣ шуданд. ғолибиятро бо ҳарифи ман Россия доданд. ва шумо аз ин ноумед гаштед? Не, ноумед нагаштам, вале ман омадам, ба очам занг задам, гуфтам ки ман ғолиб омадам, вале ғолибиятро мада надоданд, ноҳақӣ карданд. Вале очам гуфт ки шоира, ту зиқ нашав, ту хеле ноҳақиҳо туда боз қувва метиҳад, ту боз сахттар машқ мекунӣ ва мусобиқаи дигари ту ғолиб меоӣ, гуфтам. Ташаккур. Шумо дар оила чанд нафаред? мо дар оила 12 нафар, яъне 10 фарзандем. ва шумо фарзанди чандуме? ман фарзанди нуҳум, яъне 3 духтару 7 писарем дар оила. ман фарзанди нуҳум, ай духтару кенҷагӣ. ба мисли шумо боз ягон нафари дигар ба варзиш машғул аст? Не, дар оила фақат ман ба варзиш машғул ҳастам. бигӯед ки пас чаро шумо ин навъи чуноне ки мегӯянд мардонаи варзиш бокс муштзаниро интихоб кардед? вале ман бо бародарам бисёр киноҳои муштзанӣ ва варзиши киноҳо, филмҳо тамошо мекардем. ман бо яъне варзиши бокс меҳр мондам ва айни замон машғул шуда истодам. яъне волидайни шумо, падару модари шумо барои интихоби ин касб ба шумо монегӣ накарданд? Не, накарданд. вақте ки ман гуфтам ки ман ба бокс машғул мешавам, онҳо майлаш гуфтанд, баъд ман бокс омадам. шоира, шумо аввалан дар вазни то 60 кило, баъдан 64 кило ва дар мусобиқоти охирин дар вазни вазнин, яъне то 75 кило қуввозмоӣ кардед. сабабаш чи аст? сабабаш дар он аст ки аввал ман 60-64 килограмм баромад мекардам, яъне дар чемпионати Осиё дар вазни 64 килограмм баромад кардам ва дар ҷоми ҷаҳон дар вазни 75 килограмм, яъне вазнҳои 51, 60, 75 килограммҳо ин вазнҳои олимпӣ мебошад. барои ҳамин ман вазни худамро боло кардам ва вазни 75 килограмм баромад кардам. шоира, шумо чанд сол инҷониб ба бокс машғул ҳастед ва мураббиятон кист? ман 3 сола ҳаст ки дар варзиш машғул ҳастам, яъне дар намуди бокс, ва мураббии ман Султонов Ҷамшед мебошад. мураббии ман вақте ки ман ба бокс омадам, мураббии ман қабул карданд ва бо ман хеле эътибор доданд дар вақти машқ, хатогиёмро мегуфтанд. шоира, таманниёти шумо ба бинандагони мо дар соли нави 2016, соли олимпӣ? ман мардуми тоҷикро бо соли нав табрик мекунам ва аз номи худам ва аз номи варзишгарон ваъда медиҳам ки дар соли 2016 бисёртар машқ мекунем, сахттар кӯшиш мекунем ки ба бозиҳои олимпӣ роҳат гирем. шоира, ташаккур барои суҳбат.
ما شما رو نیز با فرارسی سال نو 2016 سال المپی تبریک میگوییم و برای عملی شدن نقشه‌هایتان به شما برای کار و موفقیت‌های تازه و تازه آرزو مندیم.